29 июн дар бинои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти раёсати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. дар кори маҷлис нахуст дар бораи барномаи сармоягузорӣ бо таҷҳизоти муосиру каммасрафи барқӣ таъмин намудани пойгоҳҳои обкашии агентии беҳдошти замин ва обёрӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2023-2027 гузориши директори агентии беҳдошти замин ва обёрӣ Зафарбек Давлатзода шунида шуд. таъкид гардид ки барнома ҷиҳати амалигардонии ҳадафҳои стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030, нақшаи чорабиниҳои барномаи ислоҳоти соҳаи оби ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2016-2025 ва дигар санадҳои соҳавӣ оид ба азнавсозӣ ва барқарорсозии инфрасохтори обёрӣ, пешгирӣ намудани хавфи аз гардиши кишоварзӣ, берун мондани заминҳои кишоварзии минтақаи обёрии мошинӣ, инчунин ҷорӣ намудани таҷҳизоти муосиру каммасрафи барқӣ барои сарфа кардани истифодаи нерӯи барқ тавассути пойгоҳҳои обкашӣ равона карда шудааст. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастур доданд ки барномаи сармоягузорӣ бо таҷҳизоти муосиру каммасрафи барқӣ таъмин намудани пойгоҳҳои обкашӣ тасдиқ гардида, агентии беҳдошти замин ва обёрӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон якҷо бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо ҷиҳати амалишавии барнома ва ҷалби сармоя тадбирҳои зарурӣ андешанд. сипас аъзои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон лоиҳаи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи нақшаи кори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар нимсолаи дуюми соли 2023-ро баррасӣ карданд. дар кори маҷлис лоиҳаҳои як қатор қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷумла дар бораи лоиҳаи қонуни конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани илова ба қонуни конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мақомоти прокуратураи ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи маориф, дар бораи лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таҳсилоти олии касбӣ ва таҳсилоти касбии баъд аз муассисаи олии таълимӣ ва дар бораи лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи Бонки Миллии Тоҷикистон баррасӣ гардида барои муҳокима ба Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ирсол карда шуд. аъзои ҳукумати кишвар 5 пешниҳоди хулосаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷумла дар бораи пешниҳоди хулосаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба лоиҳаи қонуни конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи интихоботи вакилон ба маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ ва дар бораи пешниҳоди хулосаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба кодекси мурофиавии граждании ҷумҳурии Тоҷикистонро баррасӣ карда барои муҳокима ба Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ирсол карданд. дар Маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчунин масъалаҳо дар бораи стратегияи танзими равандҳои муҳоҷират дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040, дар бораи барномаи ислоҳоти низоми адолати судӣ нисбат ба кӯдакон барои солҳои 2023-2027 ва дар бораи натиҷаи ба ҳисобгирии давлатии миқдори заминҳо дар ҳудуди маъмурии шаҳри Нораки вилояти Хатлон ба ҳолати 1 январи соли 2022 баррасӣ карда шуд. баъди баррасии масъалаҳои Маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати иҷрои саривақтиву босифати барномаҳо супоришҳои қаблии ҳукумати кишвар дастурҳо доданд. супоришҳои дигар ба ҳукумати кишвар ва сохторҳои давлатӣ оид ба омодагӣ ба давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2023-2024, тайёрии муассисаҳои таълимӣ ба соли нави хониш, пешгирӣ ва бартараф кардани оқибатҳои офатҳои табиӣ марбут ба селу обхезӣ, захираи кофии маҳсулоти кишоварзӣ,
ҷамъоварӣ беталафи ҳосили дар саҳро буда вусъати корҳои ободониву созандагӣ ба ифтихори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ва дигар тадбирҳои бунёдкорӣ дода шуд.